бо саҳмгузории сокинони маҳаллӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 67 деҳаи равшандилони шаҳри Ҳисор як бинои иловагӣ сохта ба истифода дода мешавад. Бинои таълимӣ дуошёна буда аз 8 синфхона иборат аст ва барои иҷрои пурраи корҳои сохтмонӣ зиёда аз 550 000 сомонӣ маблағ аз ҳисоби кумитаи падару модарон ва саҳми сокинони саховатпеша ҷалб карда мешавад. бинои нави таълимӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад ки дар соли хониши нав барои хонандагону омӯзгорон шароити беҳтари таълим ва кору фаъолият муҳайё мегардад. ҳоло ҷиҳати анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ марҳилаи охирини рангубор дар дохили синфхонаҳо ҷараён дошта, қисмати берунаи бино низ бо тарҳу намои замонавӣ оро дода мешавад. ҳамасола қариб мо нигоҳ кунем, агар то 100 нафар ҷои нишаст ҳатто ки камбудӣ ҳаст. тасмим гирифтем бо мардуми деҳа, бо саъи талошҳои мардуми деҳа, бо соҳибкорон, бо 8 синфхонаи дигар аз соли 2022 оғоз кардем. саъю талош дорем ки ин ҳам ки бошад хониши нав ки мана аз моҳи сентябр оғоз мешавад, тавонем ки инро ҳам сохта ба истифода диҳем, то ин ки мардуми деҳа, то ин ки талабагон танқисӣ накашанд аз ҷиҳати ҷой. мавриди зикр аст ки бинои асосии ин муассиса бинобар истифодаи солҳои зиёд ба азнавсозӣ ниёз пайдо карда буд ва бар ивази он бинои якошёна сохта ба истифода дода шуд, вале бо сабаби зиёд шудани шумораи хонандагон норасоии ҷои нишаст ва синфхонаҳои таълимӣ эҳсос мешуд. аз ин рӯ сокинон дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати ҳалли мушкилоти деҳаи худ саҳмгузорӣ намуда чунин тадбири муҳимро рӯи кор гирифтанд ки ба хотири мутобиқ ба замони муосир фароҳам овардани шароити таълим тарбияи фарзандонашон амалӣ мешавад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 хонандагонро аз деҳаҳои даҳбед ва намуна ба таҳсил фаро гирифта, бо афзоиши шумораи аҳолӣ сол аз сол теъдоди хонандагон низ афзун мегардад ки мушкилоти норасоии ҷои нишаст ба миён омада буд. инак бо саҳми соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша аз оилаи Самадовҳо лоиҳаи бинои нави таълимӣ тарҳрезӣ гардида, сохтмонаш дар назди ҳамин муассиса ба роҳ монда шуд. мувофиқи лоиҳа бинои таълимӣ дуошёна буда аз 16 синфхона ва 2 утоқи корӣ иборат аст. ҳоло корҳои сохтмонӣ дар қисмати дохили синфхонаҳо ва боми бино ҷараён дорад. сокинон аз он хушҳоланд ки чунин шахсони ободкору созанда дар рушди деҳа саҳми арзанда мегузоранд. ҳамзамон аз ҷониби оилаи Самадовҳо дар деҳаи Даҳбед ба хотири таъмин намудани сокинон бо оби нӯшокӣ як чоҳи амудӣ канда аз умқи 140 метр об бароварда шуд. оби баровардашуда дар зарфҳо ки 90 тоннаро ташкил медиҳад захира гардида баъдан ба аҳолӣ тақсимот карда мешавад. айни замон бештар аз 600 хоҷагӣ ба таври доимӣ аз ин оби нӯшокӣ истифода мебаранд. чунин эҳсонкориҳо аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша инчунин сокинони маҳаллӣ дар дигар минтақаҳои шаҳри Ҳисор низ ҷараён доранд ки баҳри пешрафту шукуфоии ватан ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагии аҳолӣ равона карда мешаванд.